ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Камару Усман гуфт ки барои чӣ муҳориба зидди Билол Муҳаммадро қабул накард. Билол Муҳаммад якум рақами рейтинг аст, ма бошам панҷум рақами рейтинг, аммо ма барои камарбанд ҷангидан мехоҳам, чунки дар ҷое ки ма будум ӯ набуд. Албатта ки ӯ чемпион буд, лекин чӣ гап шуд вақте ки ӯ бояд камарбандро ҳимоя мекард, ӯ шикаст хӯрд. Ма аз муҳориба зидди Билол Муҳаммад ягон чиз ба даст намеорам, ана ӯ бошад бисёр чизҳоро ба даст оварда метавонад. Барои ҳамин ӯ ба ман визов дода истодааст. Ма камарбандро соҳиб шудан ва ӯро ҳимоя кардан мехоҳам. Ма боз чемпион шудан мехоҳам ва барои чӣ ма вақти худро дар ӯ сарф кунам. Агар ки ма чемпион шавам ва ӯ довталаби навбатӣ шавад, пас ма бо шодӣ ӯро ба нокаут равон мекунам, гуфтааст Усман. Хотиррасон мекунам ки Билол Муҳаммад чанд муддат ба Камару Усман визов дод, лекин Усман визови ӯро қабул накард ва акнун сабабашро фаҳмидем. Ана оиди муҳориба бошад, пас Билол Муҳаммад муҳорибаи навбатии худро рӯзи 22 ноябр дар Қатар зидди Иен Гери мегузаронад, ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи Паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия дар бораи овозаҳо оиди муҳорибааш зидди Педи Пимблет фикрҳои худро баён кард. ма бо UFC ягон гуфтушунидҳои расмӣ гузаронидагӣ нестам. ҳамаи ин овоза аст. ҳамин ки онҳо ба ман занг зада ҳамаи чизро аниқ кунанд, ма ба шумо хабар медиҳам. Лекин ҳозираш да ҳамаи ин танҳо овоза аст. Агар ки ман интихоб карда метавонистам, пас ма бо Педи меҷангидам, чунки байни мо таърих аст ва ман фикр мекунам ки ин аз ҳама муҳорибаи шавқовар барои тамошобинон мешуд. Лекин фарқ надорад ки ман чӣ мехоҳам, чунки ҳамаи қарорро UFC мебароранд, гуфтааст Топурия. Ногуфта намонад ки рӯзҳои охир дар гирди ин муҳорибаи овозаҳо хеле зиёданд ва Дана Вайт дар ин бора чунин суханҳо гуфт: мо доимо якчанд вариантҳоро пайгирӣ мекунем. Албатта ки ин муҳорибаи шавқовар аст ки мухлисон онро дидан мехостанд, аммо ҳозир ма ягон чиз гуфта наметавонам. Айни замон мо ин муҳорибаро ташкил кардагӣ нестем. Ҳозир вазифаи мо аниқ кардан ки Топурияро чӣ интизор аст, гуфтааст Вайт. Ва дӯстон, аз ин ҷо гуфта мешавад ки бо эҳтимоли калон роҳбарони UFC муҳорибаи Ислам Махачев зидди Ҷек Дела Маддаленаро интизоранд, чунки агар Ислам ғолиб шавад, пас муҳорибаи ӯ зидди Топурия яке аз муҳорибаҳои калон ва машҳур дар таърихи UFC шуда метавонад. рақиби дар пеш истодаи Муҳаммад Наимов Майрон Сантос рақиби худ Муҳаммадро ҷиддӣ омӯхта истодааст. ҳатто дар вақти тамринҳо ӯ муҳорибаҳои Наимовро тамошо карда ӯро омӯхта истодааст. Ногуфта намонад ки Майрон Сантос ғолиби шоу The Ultimate Fighter 32 аст, ки дар финал Каан Офлиро бо тариқи нокаут шикаст дода соҳиби шартнома бо UFC шуда буд. Баъдан ӯ дар UFC ду муҳориба гузаронидааст ва дар ҳар дуяш пирӯз шудааст. Акнун ӯро рӯзи 7 декабр дар турнири калони UFC 323 муҳориба зидди Муҳаммад Наимов интизор аст. ҳамчунин бояд қайд кард ки Майрон Сантос аъзои дастаи ботаникҳост, ки бо чунин ҷангварон ба монанди Жан Силва, Карлос Пратес, Кайо Боральо ва дигарон тамрин мекунад. ин муҳориба барои Муҳаммад Наимов ва Майрон Сантос имконияти калон аст, ки дар чунин турнири калон баромади дурахшон нишон дода аз худ эълон карданд ва мо бесаброна ин муҳорибаро интизор хоҳем шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.